салом, ман Марина Багамолова аз Пенза. орзу дорам аруси Кристиану Роналду бошам. орзу дорам ки бо ӯ мулоқот кунам. ман 44 сола ҳастам ва 1.5 сол мешавад ки танҳоям. футболро бениҳоят дӯст медорам. марина богомолова ба хотири инсони маҳбубаш ситораи телевизиону футбол Кристиану Роналду 94 кило вазнашро партофт. 1.5 соли пеш ман 209 килову 600 грамм вазн доштам. шумо ҳолати маро тасаввур намекунед. ман фарши хонаро шустан ва банди пойафзоламро бастан наметавонистам. марина муҷрии касбии чорабиниҳои фарҳангист. ҳамин фарбеҳӣ боис шуд ки шавҳараш ӯро тарк кунад. вале марина роҳафтода нагашт ва дунболи орзуи худ рафт. 1.5 соли пеш ҳамроҳи дӯстонам ба ҳангоми тамошои телевизор Роналдоро дидам. ӯ марди бениҳоят дилкаш аст. чунин зан набояд аз назари Кристиану Роналду дур монад. партофтани 100 кило вазн танҳо ба хотири ӯ ва бидуни ягон ҷарроҳӣ ва парҳези хос. ин субҳонаи ман аст. субҳонаи маъмулӣ барои духтари фитнесдӯстдор. ман 1.5 сол ғизои солим мехӯрам. бодиринги тару тоза ва синаи мурғ. ана ин хонаи ман аст. ин беҳтарин толори варзишист. ман дар ин ҷо худамро барои вохӯрӣ бо Роналдо омода мекунам. марина ҳафтаи 5 дафъа зери назари мутахассис тамрин мекунад. ӯ вақте ба ин ҷо омад хеле фарбеҳ буд ва зиёд машқ мекард. албатта дар зиндагӣ ҳар як зан рӯзҳои хубу бад дорад, вале ӯ роҳафтода намешуд. дар натиҷа 100 кило хароб шуд. марина ба ҳангоми футболбозӣ ба роҳатӣ бо сараш гол мезанад. Я еду к тебе в Саранск 25 июня на свидание.